салом, ин нашри нахустини барномаи иродаи зан аст. Ман Шаҳзода ва меҳмони имрӯзаи мо Лола Насриддинова, роҳбари ташкилоти ирода. Лола модари 4 фарзанд ва яке аз пешсафони ҳимояи ҳуқуқҳои шахсони дорои аутизм дар кишвар мебошанд. Мо бо Лола дар бораи аутизм суҳбат мекунем. Лола, ба идораи Пресс-ITG хуш омадед. Ташаккур Шаҳзода. Агар мумкин бошад, ман баъзан саволҳоба ба русӣ посух диҳам. Бошад, тавре ба шумо роҳат бошад. Раҳмат. Лола, чӣ гуна идеяи таъсиси ташкилоти ирода пайдо шуд? Оё он ба таҷрибаи шахсии шумо ҳамчун модар вобаста буд? Бале, чунки ки шумо медонед, ман модари 4 фарзанд. Вақте ки ман 24 сола будам, соҳиби 3 фарзанд, хурдии фарзанди ман шудам, Камол. Он кас вақте ки 5 сола буданд, бо ташхиси аутизм муайян шуд. Инкишофи Камол дигаргуна ҳастанд, барои ҳамин ҳамон вақт ба мо ташхиси аутизм гирифтем. Не ки вақте ки Камол майда буданд, мо бисёр муроҷиат мекардем бо мутахассисон. Албатта бисёр мутахассисон қабул мекарданд, метонистанд кор мекарданд бо Камол. Не ки барои ин ки аутизми Камол хеле вазбин аст, дараҷаи вазбин, бисёр мушкилотҳои рафтор доштанд, бисёр мушкилотҳои ҳиссиётҳо доштанд. Албатта ман чунки ки худам духтур ҳастам, бо бар дигар духтуро бисёр муроҷиат мекардем. Бисёр вақт тавонбахшӣ ёки табобатӣ доруворӣ мекардем бо дору. Ҳамин хел шуд ки ман як рӯз Камол кати вохӯрдам бо дигар модарҳо дар детский сади инклюзивии фарогирӣ. Ман фаҳмидам ки ҳам модарҳои ҳамонҷо ба аутизм, кӯдакои онҳо аутизм доштанд. И ҳамон вақт Камол дар ҳамон детский сад ворид шуд. Ки баъди чанд вақт шуд ки вақте ки детский сад тамом шуд, дигар мактабҳо Камола ворид накарданд. Камол натонистанд ба мактаби умумӣ дохил шуданд. Ҳамон вақт ман шинос шудам бо ҳамин модарҳо. Ҳамин хел шуд ки мо бо мутахассиси хориҷӣ шинос шудем аз Великобритания, Рейчел Тейнш. Он кас гуфтанд: Лола, намехоҳӣ ки ҳамин хел курс омӯзӣ, барои ин ки ту англисӣ медонӣ, дар Ҳиндустон камтар мехонӣ, ҳам кӯдаки худат ба ёрдам карда метавонӣ, ҳам мумкин барои ин ки ту духтур ҳастӣ, дар ҳамин соҳа оянда ба кор карда метавонӣ. Ман розӣ шудам. Баъди ҳамон курси Ҳиндустон дар маркази тавонбахшӣ, ҳамон вақт буд маркази рӯзонаи дастгирӣ ба кӯдакон дорои маъюбият, ба хонаи кӯдакон рақами 1, ҳамонҷо ба кору фаъолият сар кардам. Албатта ин бисёр кор муҳим буд барои кӯдакои дорои маъюбият, барои Душанбе, барои ин ки ин буд якум марказ ҳамон вақт. Ман ба бисёр ҳамон кор маъқул буд. Не ки писари ман калон буд, ҳамон вақт боже 9 сола шуданд. Ба ҳамон хизматрасонӣ омада натонистанд. Албатта мо дар тамос будем бо модарҳое ки кӯдакои дорои аутизм доштанд. Ҳамонам ҳамин хел мушкилӣ доштанд. Натонистанд кӯдакошон ба мактаб ворид кардан, ёки ҳамон кӯдакошон ҳамон проблемаи аутизм ҳамон вақт ҳамин хел давом шудааст. Имо ҳама вақте ки дар чорабиниҳо вохӯрдем, мо ҳамон вақт ҳамин хел фикр мекардем ки мо бояд хизматрасонӣ барои кӯдакои дорои аутизм дар Тоҷикистон сар кунем. Ҳамин хел идеяи ташаббуси ирода ҳамин хел сар шуд. Бисёр хуб. Ҳоло фарзанди шумо худро чӣ гуна эҳсос мекунад ва ба чӣ муваффақиятҳо ноил гардид? Чӣ хел ки ман кай кардам, Камол аутизми вазбин дорад. Ин чӣ маъно дорад? Мушкилиятҳои муошират ва мушкилиятҳои ҳамкории иҷтимоӣ дар Камол хеле вазбин ҳастанд. Камол метавонад нутқа истифода бурдан, не ки барои ин ки аутизмаш ин қадар вазбин аст, нутқа истифода намебарад барои муошират, асосан карточка, сурат истифода мебарад. Баъзан вақт метавонад калима гуфтан, бисёр суруд мехонад. 3 забон мефаҳмад: англисӣ мефаҳмад, тоҷикӣ мефаҳмад, узбекӣ мефаҳмад. Не ки гап задан, муошират кардан хеле мушкил ҳастанд. Он кас ҳозир 22 сола дар барномаи Freedom, тренировочная квартира, мо мегӯем зиндагии мустақилона меравад. Бисёр ҳозир мустақилона шуд, метавонад бисёр малакаҳои худ хизматрасонӣ кардан, муошират бо карточко метавонад. Ҳолиам дар барномаи Freedom, барои ин ки ин қадар ҳозир независимӣ мустақилона нест, то есть наметавонад худаш мисол дар кафе кор кардан, ёки дар барномаи инкишофи ҷавонон рафтан, дар барномаи худаш мебиёяд, не ки бисёр малакаҳои мисол авкод пухтан, магазин рафтан ёд гирифт. Ҳам мушкилиятҳои рафтор хеле кам шуд. Камол ҳозир бисёр хушрӯй, дар раҳ мегардад худаш, транспорт истифода мебарад, дар хона ёрдам мекунад, бисёр нағз мебинад бо кор бо компютер,
телевизор, ҳамин чизҳо як ҳафта ба як бор ба барномаи Friends House мебиёяд. Барои чӣ? Барои ин ки бисёр хӯрокаи нағз мебинад. Албатта пухтупазу ҳамун фаъолияти пухтупазкати нағз мебинад. бисёр олӣ. дар раванди таъсиси аввалини хизматрасониҳо барои шахсони дорои аутизм дар Тоҷикистон шумо ба кадом мушкилиҳо рӯбарӯ шудед? Якум ташаббуси мо буд соли 2006. Тасаввур кунед, ин қариб 12 сол пеш. Ҳамон вақт мо бисёр мушкилӣ доштем, ки ман худам духтур ҳастам. Вақте ки ман дар донишгоҳ хондам, мавзӯи аутизм, мавзӯи тавонбахшии аутизм, дахолати барвақтӣ дар аутизм, вайроншавии спектри аутистикӣ чихо мегӯем, тамоман набуд дар барномаи мутахассисон. Албатта ман духтур шудам, бо дипломи олӣ, бо дипломи сурх тамом кардам, не ки афсус ки оиди аутизм ҳичи намедонистам. Ҳамон вақт бисёр мушкил буд, ки маълумоти ҳозиразамон, маълумоти таздиқшаванда дар Тоҷикистон набуд. Албатта якум натиҷаи мо буд, ки байни мутахассисон аз соҳаи тандурустӣ, аз соҳаи маориф, аз соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ мо маълумот оиди аутизм диҳем. Маълумот, ки таздиқ шуд, маълумоти байналмилалӣ. Барои ҳамин ин якум проблема буд, ки одамон бисёр оиди аутизм намедонистанд, ҳам дар байни падару модарон, ҳам дар байни мутахассисон. Дуюм буд, ки мутахассисо албатта ҳаст, ҳамон вақт буданд, ки мутахассисо ҳама вақт намерасиданд. Албатта бо чӣ хел ки мушкилӣ буд, мутахассисо метонистанд кӯдака кабул кардан, не ки баъзан мутахассисо надонистанд оиди методҳои ҳозиразамон бо оиди таълимӣ ё ки тавонбахшӣ барои кӯдакои дорои аутизм, мисол аба-терапия ё ки мисол АДК, альтернативная коммуникация мо мегӯем, муоширати альтернативӣ методҳо ё ки методҳои сенсорная интегратсия. Ҳамон вақт мутахассисо бисёр кам оиди методҳои ҳозиразамон медонистанд. Ҳамин дигар мушкилӣ буд. Мо бисёр кӯшиш мекардем, мутахассисои хориҷӣ таклиф мекардем ба Тоҷикистон. Худамо ба дигар мамлакатҳо рафтем, таҷрибаи дигар мамлакатҳо омӯхтем. Чӣ хел ки мо бисёр хушбахтона ҳастем, ҳамон команда мутахассисое ки дар ирода якум пайдо шуданд, ино хеле одамо буданд, ки розӣ шуданд, ҳам тайёр буданд барои чизҳои нав, барои методҳои нав, барои падходҳои нав, формати нав. Барои чӣ? Барои ин ки пештар мо медонистем фақат падходи тиббӣ, дору, мисол ягон нуқсон дору, не ки ҳамон вақт мо оиди аутизм бисёр омӯзондем, ҳам бо оиди чӣ хел ки мо мегӯем модели иҷтимоӣ оиди маъюбият. Барои ин ки на ҳама одамои дорои аутизм бояд маъюбият дошта бошад, не ки касе ки маъюбият дорад, мо бояд бо онҳо бо муносибати модели иҷтимоӣ ё ки мо мегӯем модели ҳуқуқӣ муносибат кунем. Ин чӣ маъно дорад? Ин маъно дорад, ки одаме ки аутизм дорад, он кас касалӣ нестанд. Он кас одаме ки хусусиятҳои инкишоф дорад ё ки хусусиятҳои дигар гунаҳгун дорад. Барои ҳамин вақте ки мо ҳис мекунем, ки мо бояд инҳоя табобат кунем, мо бояд дефекти онҳоя ислоҳ кунем, мо бояд инҳоя норма кунем, солим кунем, ҳамин муносибат кати мо тамоман наметонем иваз кардан зиндагии одам. Барои чӣ? Барои ин ки афсус, ки ҳозирашба аутизм ё ки синдром Даун ин чиз, ки табобат нашаванда. Ин ҳолате, ки одама дар умуми давоми зиндагишон сопровождать мекунад. Барои ҳамин мо бояд муносибати худамоя иваз кунем. Албатта мо бояд ёрӣ расонем, ёрдам кунед, муошират ёд гирифтан, малакаҳои худхизматрасонӣ, малакаҳои академикӣ, таълимӣ, ки мо наметонем ҳамин хусусият нест кунем дар одам. Барои ҳамин мо бисёр чиз ҳамин мушкилиам буд. Мо бисёр кӯшиш кардем, ки ҳам мо худамоя иваз кунем, падару модарон, мо ҳис накунем, ки ман кӯдаки касалӣ дорам, ҳам дигаро бо муносибати бо нисбати кӯдакои мо иваз кунанд. Ҳамин асосан мушкили ҳамин буд вақте ки мо ташкилота кайд гирифтем. бисёр хуб. шумо ташаббускори бисёр лоиҳаҳои нодир дар Тоҷикистон, аз ҷумла Freedom ва Friend House ҳастед. ин лоиҳаҳо чӣ гуна ба бунёди ирода таъсир расонидаанд?
раҳмати калон мумкин аз лоиҳаи фридом сар мекунам. Барнома ҳозир мегӯем уже барнома, барои ин ки вақте ки лоиҳа тамом шуд, мо ҳамин марказа, ҳамин барномае давом гирифтем, ҳозир мустақилона кор мекунад. Барномаи фридом ин буд якум барнома дар Тоҷикистон бо дастгирии ҷавонони дорои маъюбияти рӯҳӣ, аутизм, синдром Дауна, мушкилиятҳои бо хусусиятҳои инкишофи зеҳнӣ ба ҷавонон, касе ки ҳамон вақт ба натонистанд ягон дигар марказ ёки ягон дигар хизматрасонӣ ба ҷалб карданд. Барои чӣ? Барои ин ки хеле бисёр мушкилиятҳо доштанд, мустақилона набуданд. И албатта баъзан ҷавонон дар ҳамин барнома буданд, ҷавононе ки мисол то 18 сола дар ягон барномаи махсус ёки интернати махсус иштирок мекарданд, не ки вақте ки 18 сола шуданд дигар имкониятҳо набуд. И дар ҳамин барнома мо чӣ ҳис мекардем? Мо мехостем ки ҷавонони дорои маъюбияти рӯҳӣ як ҷои нағз ба дохил шавад, куҷое ки онҳо малакаҳои худашонро метавонанд баланд кардан ҳар рӯза. Барои чӣ? Барои ин ки мо медонем ки вақте ки ҳамин хусусиятҳо ҳаст, ҳамин хусусиятҳо албатта ки дараҷаи вазбин ҳастанд, ино наметавонад як малакае мисол як рӯз ба ёд гирифтан, даже як моҳ баъд. Ҳамин таълим, ҳамин ёрдам бояд чанд сол ба давом шавад. Барои ҳамин мо хостем ки ҳамин хел барнома кунем, куҷои ҷавонон метавонад омадан новобаста бо дараҷаи маъюбият, новобаста бо мушкилиятҳо, барои ин ки бисёр вақт ягон муассиса наметонистанд онҳое гирифтан аз сабаби ки рафтори мушкилӣ медоштанд ёки мисол туалет истифода наметонистанд. Мо ҳамин хел хостем гирем ки ҷавононе ки кадоме ки намуди мушкилӣ надошта бошад биёяд дар ҳамин барнома. Бо бисёр чизе ки аҷоиб буд дар ҳамин барнома, ин дар доми, как сказать, в обычном доме открыли эту программу, дар хонаи оддӣ. Дар хонаи оддӣ шудем, барои ин ки мо хостем ки ҳамин барнома ворид шавад ба ҷомеа, чхел ки дар таҷрибаи мамлакатҳои хориҷӣ. Барои чӣ? Барои ин ки мисол қариб ки дар ҳар як маҳалла ҳамин хел барномаҳо ҳастанд, ҳамин одамон намоён ҳастанд, ино дур аз ҷомеа нестанд, мисол дар ягон ҷои махсус. Ҳамин барнома бояд дар ҳар як маҳалла дошта бошад. И албатта мо пеш аз ин меомӯздем дар Амрико, дар Британия кабир. Ман мутахассисоти бисёр бо тамос шудам, моделҳои онҷо медидам. И бо ёрии бисёр одамо аз ҷомеа, барои ин ки мо фандрайзинг кардем бо краудфандинг кати, и бисёр аксияҳои фандрайзинг гузарондем, мо тонистем маблағ ёвем ба ҳамин квартира харид кунем. То есть мо харидем ҳамин квартира. И барои чӣ мо ба бисёр ин зарур буд? Барои ин ки мо фаҳмидем ки агар ин квартира ҳамин ҷой дар баланси ташкилот бошад, ҳеҷ иҷора не, ҳеҷ кас наметавонад бачаи мо онҷа берун кардан. Барои ин ки мо фаҳмидем ки ҳамин хел ҳамин ҷой мешавад доимӣ. Дуюм барномаи мо, кафхахонаи Friends House, ин идомаи барномаи ошхонаи дар як замин. Соли 2016 мо кушодем тренировочное кафе. Мо мегӯем ки ошхонаи таълимӣ дар як замин, ҳамун ошхона дар мактаби 72 ҷой гирифтанд. И ҳамунҷо ба ҷавонон, ба наврасон омадан омӯхтанд, бисёр омӯхтанд, таълим гирифтанд, чӣ хел пухтупаз кардан дар кор, чӣ хел кори официант кардан дар кор. И ҳамон вақт мо барномаи кейтеринг сар мекардем. Кейтеринг ин маъно дорад хизматрасонӣ дар оиди хӯрока, предоставление кофе-брейков, обедов дар чорабиниҳои тренинг, семинар, конференсия. И барои чӣ мо ҳамин барнома сар мекардем? Якум ки барои барномаи касбомӯзӣ мо хостем сар кунем, бо наврасон кати кор кунем, барои ин ки барои бачаҳои мо ки ягон касба омӯзондан бисёр барвақттар сар кардан, аз 14-16 сола. И ҳамин барнома буд ҳамон барномаи касбомӯзӣ. Аз дигар сабаб барои чӣ мо ҳамина кушодем? Барои ин ки
соҳибкории иҷтимоӣ, мо бисёр омӯзондаем оиди соҳибкории иҷтимоӣ, барои он ки мо мехостем сар кунем соҳибкории иҷтимоӣ, барои он ки мо хостем барномаҳои дигар дар ташкилоти мо мустақилона шавад бо сабаби дастгирии молиявӣ. Чӣ хел ки мисол як проект тамом мешавад, мо нахостем ки ҳамун барнома тамом шавад, барои ки вақте ки ягон суми грант тамом мешавад, баъзан вақт ташкилот наметавонад ҳамин корро давом кардан. Мо бисёр мехостем ки ҳамин барнома доимӣ мустақилона шавад, барои чӣ? Барои ҳамин соҳибкории иҷтимоӣ сар мекардем. ҳозир мо бисёр хушбахтона ҳастем ки қонуни оиди соҳибкории иҷтимоӣ tasdiq шуд. Барои ҳамин ба фикри ман барои бисёр ташкилотҳое ки мехоҳад ҳамин таҷриба сар кардан, ҳамин қадар ҳозир бисёр сабук мешавад. волидони кӯдакони аутизм чӣ гуна ба фаъолияти ташкилот ҷалб ва ташвиқ мешаванд? мо бисёр хушбахтона ҳастем ки мо бисёр шабакаи ҳамкорӣ бо шарикон дорем. Бо соҳаҳои тандурустӣ, дар мисол марказҳои тиббӣ, шуъбаҳои дастгирии модару кӯдак, боз бо дигар ташкилотҳои ҷамъиятӣ, бо ташкилотҳои шахсӣ. Барои ҳамин бисёр вақт ба ташкилоти мо падару модарон муроҷиат мекунад бо направление ё ки бо маслиҳати духтурон, бо роҳати духтурон, ё ки мумкин вақте ки падару модарон бисёр маълумот оиди аутизм мехонад дар сайт, есть самообращение, то есть падару модарон касе ки мебинад ягон хислатҳои аутизм дар кӯдаки худашон ё ки хавотир мешавад оиди инкишофи кӯдак, метавонад به شما مراجعت کنند. شما برای فعالیت خود بسیار جایزه‌ها گرفته‌اید، از جمله عنوان حامی بهترین حقوق انسان. آیا این اعتراف‌ها به فعالیت شما چی تاثیر رساندید؟ پیش از همه میخوام گفتن که همین جایزه ها برای شخصی خودم نبودن. این جایزه های برای تشکیلات، برای کمانده متخصصایی که در تشکیلات ما کار میکند، برای همون مادرهایی که به تشکیلات ما میبیاید. برای چی؟ برای اینکه من تنها ягон кор карда наметонистам. Агар мутахассисо ҳамун команда ҳамфикрои мо дар мутахассисое ки ҳамин корра ба пеш мекунад ҳар рӯза, модарҳое ки дар ҳамин барнома иштирок мекунад овози худашонро намедоданд, албатта ҳамин ҷоизаҳо намешуданд. И чӣ хел ки агар ман ҳис мекунам ин кори фаъолияти мо мушкил ҳастанд. И ҳамин ҷоизаҳо илҳом мекунад маро ба ҳамкорони ман ҳамин корро давом кунем. бисёр олӣ. ҳадафи асосии таъсиси ошхона ва қаҳвахонаи Френдхаус чӣ буд? таъсири ин лоиҳаҳо ба шуғли ҷавононе ки мехоҳанд сатҳи дониш ва фаҳмиши худро баланд бардоранд чӣ гуна баҳогузорӣ мекунед? вақте ки мо оиди лоиҳаи Френдхаус фикр мекардем, ҳамун вақт мо барномаи дар як замин доштем. Вақте ки мо барномаи дар як замин кушодем, мо бисёр оиди кортаминкунии фарогирӣ кор мекардем. Ин чӣ маъно дорад? Мо ҷавонони мо тайёр мекардем ки ино тонад дар компанияҳои ё ки дар ташкилотҳои гуногун кор кунад, на фақат дар ирода. Мисол дар ягон кафе, дар ресторан, дар магазин. Дар ҳамин 5 сол мо тонистем 5 нафар ба ҳамун компанияҳои гуногун ворид кунем бо кортаминкунӣ.
кортамин кардем. Неки албатта 5 нафар дар 5 сол ин хеле кам ҳастанд. Ҳамин мушкилии ҳолеам дар Тоҷикистон ҳаст. Бисёр ҷавононе ки маъюбияти рӯҳӣ дорад ёки мушкилиятҳои инкишофи зеҳнӣ дорад ёки аутизм ёки синдром Дауна, бисёр мушкил ба онҳо кор гирифтан, кор ёфтан дар компанияҳои ёки дар ташкилотҳои умумӣ. Мисол касе ки одамои дорои маъюбият каси кор намекунад. Бисёр одамои дорои маъюбият дар ҳамин хел ташкилотҳо кор мекунанд. Барои ҳамин мақсади мо буд ки кафе кушоем ки бачаҳои мо намоён шавад, ба кор гирифтан бо бисёр имконият шавад, ҳам албатта онҳо бо бисёртар мустақилона шавад ки дигар кафехонаҳо, дигар ресторанҳо бинад ҳамин таҷрибаи бачаҳои мо и бо онҳое ба кор таклиф кунад, даъват намоянд ба кор. Бисёр Бисёр олӣ. Нақшаҳои минбаъдаи шумо оид ба рушди таҳсилоти фарогир ва барномаҳои омӯзишии касбӣ барои шахсони дорои аутизм дар Тоҷикистон чӣ гунаанд? Раҳмати калон шаҳзода ба ин савол, барои ин ки ин бисёр мушкил савол, бисёр мушкил нақша кардан бо оянда. Неки албатта мо оиди ҳамин чиз фикр мекунем и на фақат ташкилоти мо, шарикон, мо шабакаи ташкилотҳо дорем ки якҷоя адвокатсия мекунем, якҷоя мутахассисо тайёр мекунем. Ҳозир мо хушбахтона ҳастем ки бисёр қонунҳо ёки нормативно-правовой актҳо дар дараҷаи дар сатҳи давлатӣ таздиқ шуданд. Оиди таҳсилоти фарогир, оиди соҳибкории иҷтимоӣ, оиди дахолати барвақтӣ. Барои ҳамин барои мо якум натиҷа ҳаст ки тайёр кардани мутахассисон дар сатҳи система, дар сатҳи донишгоҳҳо, дар сатҳи постдипломная подготовка. Барои чӣ? Ҳозир мо бисёр мушкилӣ дорем бо норасоии мутахассисо дар ин соҳа. Мутахассисони аботерапия, мутахассисони муоширати иловагию альтернативӣ, мутахассисони педагогикаи махсус, мутахассисони эрготерапевто, мутахассисони равоншиносон. Барои ҳамин мо бисёр мехоҳем ки ҷавонон бисёр дар ҳамин соҳа ворид шавад. Касе ки кори моя давом кунад, касе ки фаъолияти ирода ёки фаъолияти дигар ташкилотҳо дар ҳамин соҳа давом диҳад. Кадом лаҳзаҳо дар фаъолияти шумо ҳамчун роҳбари ирода шуморо бештар рӯҳбаланд месозад? Ташкилоти мо дар замони ҳозира 6 та барнома фаъолият мекунад. Ҳамин 6 та барнома ворид мекунад кӯдакон аз рӯзи таваллудаш то 30 сола. Ман бисёр ҳама барномаҳое нағз мебинам. Неки барномаи дӯстдоштаи ман, барномаи ба дилназдики ман из барномаи дахолати барвақтӣ мебошанд. Барои ин ки ман на фақат роҳбари ташкилот, ман ҳамчун духтур ҳастам, ман дар соҳаи ташхиси муайянкунии ташхиси вайроншавии спектри аутистикӣ кор мекунам. Ман консултанти ЭДОС ҳастам. ҳам бо дар барномаи дахолати барвақтӣ бисёр бо падару модарон кор мекунам, вақте ки мо тренингҳои ёки барномаҳои падару модарон мегузаронем. Барои ҳамин бо ҳамин соҳа барои ман хеле наздик ҳастанд. Барои чӣ? Барои ин ки солҳои аввал ба кӯдакони мо хеле муҳим ҳастанд. Афсус ки мутаассифона кӯдаки ман дахолати барвақтӣ надоштанд. Агар писарчаи ман мисол аз 1 сола, аз 1.5 сола ҳамин корра дастгирӣ медоштанд, мумкин аутизмаш ҳамин қадар дараҷаи вазбин намешуданд. Барои ҳамин ман ҳамин роҳа бисёр медонам, ҳис мекунам, ҳамчун модар ҳастам. Барои ҳамин ҳозир ман бисёр нағз мебинам кор кардан ба барномае ки вақте ки нав падару модар бо ҳамин диагноз бо ёки ҳамин мушкилиятҳо наздик мешавад, ба ҳамунҷо ба дастгирӣ кунам, кор кунам. бисёр олӣ. Шумо ҳамчун модар ва дар як вақт ҳамчун роҳбар чӣ гуна вақт меёбед ки ин ду вазифаи бузургро иҷро кунед? Ба фикри ман ин қадар ҳозираш ба модари хуб нестам. Барои чӣ? Барои ин ки писари калоним, он кас ҳозир 26 сола, як рӯз ман ба гуфтам ки дар ёди мо шумо нестен вақте ки шумо ташкилот кушодед. Ман ҳамин хел зик шудам, барои ин ки асосан кори фаъолияти ташкилоти мо барои кӯдакҳо ҳастанд, ба оилаҳо ҳастанд. Не ки вақте ки мушкилиятҳо дар кор аст, бисёр ҳастанд, бо ту роҳбарӣ мекунӣ. Баъзан вақт
да, вақти сифати ба оила ба кӯдакои худат кам мерасад. ҳозир ёдам ба ҳаст ки чӣ хел бисёр вақт кӯдако ба кор катиман якҷоя меомаданд, ҳам писаро ҳам духтарча. албатта ман хеле зик шудам вақте ки ҳамин чиз шунидам. ҳозир кӯшиш мекунам зиёдтар вақт ба кӯдакотиям, да, ҳамин хел баланс кунам ба кору ба зиндагии оилавӣ. не ки ман бисёр хушбахтона ҳастам ки шавҳари ман хеле бисёр дастгирӣ мекунад, бисёр падари хуб ҳастанд, бисёр шавҳари хуб ҳастанд, ҳамин соҳа ҳамин проблема бисёр хуб медонад, бо ташкилот ба чени волонтёрӣ бисёр мекунад, бо ёрӣ мекунад, бо фандрайзинг, бо кор бо давлат, бо кор бо журналистон дар соҳаи медиа. барои ҳамин ман бисёр хушбахт ҳастам ки дастгирии шавҳар. ман ҳам фикр мекунам ки шумо модари олӣ ҳастед, беҳтарин модар ҳастед. кадом омилҳо ба шумо кӯмак карданд ки дар ҷомеа ҳамчун ҳомии ҳуқуқи инсон ва навовар шинохта шавед? ман худамро одами машҳур эҳсос намекунам. ман фикр намекунам ки ман ҳамин қадар кори бузург кардам. барои чӣ? барои ин ки албатта баъзан вақт мо дар телевидение ёки дар медиа иштирок мекунем. мо ин чиз мекунем на барои ин ки машҳур шудан, мо ин чиз мекунем ки барое ки маълумот расонем ба оилаҳо, ба ҷомеа, кӯмак расонем ба кӯдакони дорои маъюбият, ҳам бо оилаҳои онҳо. ба назари шумо насли ҷавон чӣ гуна метавонад дар идомаи кор ва ташаббусҳои ирода саҳм гузорад? пеш аз ҳама мехоҳам қайд кардан ки чизе ки буд 10 сол пеш, 13 сол пеш ба ҳозир чизе ки ҳозираш ба ҳаст, хеле пешравиҳо ҳаст, хеле эваз шуд. чӣ қадар ман қайд кардам мушкилиятҳои фаҳмидани аутизм, мушкилиятҳои муайян кардани ёки ташхис кардани аутизм, ин чиз бисёр мушкил буд 13 сол 10 сол пеш. ҳозир аз замон бисёр ки мо бисёр бо дастгирӣ, бо ҳамкорӣ бо вазорати тандурустӣ кор мекунем, бо ҳукумати ноҳияи Сино, бо ҳукумати ноҳияи Шоҳмансур, бо ҳукумати ноҳияи Фирдавсӣ якҷоя ҳамкорӣ мекунем. мо оиди дастгирии мутахассисон, оиди ташхис кардани аутизм бисёр кор мекунем. ҳамин чиз хеле эваз шуд, бо натиҷаи хуб расид. барои чӣ? барои ин ки пештар мисол статистика бисёр кам буд. чанд кӯдак дорои аутизм дар Тоҷикистон қариб ки нест. ҳозир аз замон статистика хеле зиёд шуд. барои чӣ ин аст? барои ин ки муайяншавии вайроншавии аутистипикӣ хеле зиёд шуд. ҳам бо дигар проблема буд ки пештар хизматрасонӣ барои кӯдакои дорои аутизм ки қариб ки набуд, фақат дар Душанбе. ҳозир аз замон дар ноҳияҳо, дар дигар шаҳрҳои дар Тоҷикистон, дар дигар ташкилотҳо мутахассисот дорои аутизм, касе ки метавонад методҳо истифода бурдан, зиёд шуданд. не ки афсус ки ҳолиам мушкилиятҳо дар оилаҳо ҳаст. барои чӣ? барои ин ки бинед ҳаст кӯдакои дорои аутизм, касе ки мушкилиятҳои зиёд дорад, мо мегӯем ки функсионирование хеле мушкил ҳастанд. онҳо ба сертификатсия маъюбият доданд дар кор. афсус ки дар Тоҷикистон аз ҷиҳати аутизм маъюбият наметиҳад. вақте ки одам дорад мисол аутизм ва мушкилиятҳои инкишофи аклонӣ ёки аутизм ва дигар намуди мушкилии равонӣ ёки мушкилии рӯҳӣ, баъд аз ҳамон ҷиҳат маъюбият метиҳад. не ки дар стандартҳои байналмилалӣ бояд дигар хел бошад. маъюбият на фақат бояд аз рӯи диагноз, аз рӯи ташхис дода шавад. маъюбият бояд дода шавад аз мушкилиятҳои ёки мо мегӯем гунаҳгони функсияи одам. То есть ман метавонам аутизм дошта бошам, не ки ман ҳамин қадар функсияи ман баланд, ман ба сертификатсияи маъюбият додан дар кор не. не ки ман мумкин аутизм дорам, мушкилиятҳои мустақилонаи ман ҳамин қадар кам ҳастанд. ман мумкин наметавонам худам транспорт истифода бурам, ман наметавонам ба магазин дароям, ман наметавонам дар мактаб тока равам, ман наметавонам муошират кунам бе ёрдамчӣ. то есть мо мегӯем оиди функсия, малакаҳои одам, на фақат аз диагноз. ҳамин чиз дар Тоҷикистон мушкил аст. мо хеле орзу дорем ки дар ҳамин самт вазорати тандурустӣ ҳозир кор мекунад, гурӯҳи кории оиди МКФ, международная классификация функционирования, таздиқ шуд, кор мекунад. и мо фикр мекунем ки новобаста аз диагноз
одамои дорои мушкилиятҳои инкишофи муошират ё ки одамои дорои вайроншавии спектри аутистикӣ оянда метавонад сертификатсияи маъюбият гирифтан. ҳозир консепсияи фарогирӣ таздиқ шуд бо вазорати маориф ва илм дар ҷумҳурии Тоҷикистон. яке мушкилиятҳо ҳаст ки дар ҳамин консепсия на ҳама стратегиҳои дастгирии одамони дорои аутизм дохил шуданд. мисол тютор ё ки ёрдамчии инфиродӣ. асосан ҳама кӯдакои дорои аутизм, ҳам наврасои дорои аутизм ҳамин ёрдамчӣ бояд дошта бошад вақте ки онҳо дар мактаб меравад, вақте ки онҳо дар донишгоҳ дохил мешавад. албатта ҳамин дастгирӣ мумкин кӯтоҳ шавад ё ки мумкин доимӣ шавад. ин вобаста аз функсияҳои одамои дорои аутизм. дигар намуди эваз ки мо мехоҳем ки бояд ворид шавад ин муносибати падару модароне ки дигар кӯдакои мо мегӯем бемаъюбият дорад. бисёр вақт падару модароне ки кӯдакои бемушкилӣ дорад инҳо зист ҳастанд. онҳо намехоҳад ки кӯдакои дорои аутизм ё ки кӯдакои дигар бо фарзандои худашон дар як ҷо бошанд. дар мактабҳо ҳамин мушкилӣ ҳаст. мо бисёр падару модарон дорем ки мебиёд шикоят мекунанд ки буллинг бисёр аст ё ки дастгирӣ аз тарафи муаллима кам ҳастанд. албатта мо ҳамин проблема аз ду тараф мебинем. ҳам аз тарафи оила, ҳам аз тарафи муаллимаҳон. барои муаллимаҳон дастгирӣ лозим ҳастанд ки онҳо тавонанд бо ин кӯдакҳо кор кунанд. дастгирии тренингҳо, дастгирии мутобиқ кардани барномаи таълимӣ, дастгирии мутобиқ кардани шароити синф. аз дигар тараф бо падару модароне ки кӯдакои бемаъюбият дорад онҳо бояд маълумот дар кор оиди фарогирӣ, оиди ҳуқуқҳои инсон, оиди натиҷаҳои ё ки мегӯем фоидарасоии таҳсилоти фарогир. барои ин ки таҳсилоти фарогир ё ки фарогирӣ ин на фақат барои кӯдакое ки мушкилӣ дорад хуб ҳастанд, ин барои ҳама одамон. ҳамон вақт мо медонем ки ин бисёр хуб барои чӣ? барои ин ки муносибати хуб, толерантность мешавад, или мы говорим принятие, принятие, қабул кардани одамои бо хусусиятҳои гуногун хеле лозим. бисёр нағз мешуд, чунки фарзанди ман ба боғчае мерафт, 3 сол ба боғчае рафт ки дар он ҷо кӯдакҳои дорои аутизм якҷоя бо он кӯдакон дар як ҷо 3 сол таҳсил кард. ва ман фикр мекунам ки вақте ки ман дохили ин боғча мешудам бисёр як рӯҳбаланд мешудам, чунки вақте ки фарзанди ман чӣ хел бо он кӯдаке ки дорои аутизм дорад дасташро мегирад, кӯмак мекунад, ин маро рӯҳбаланд мекард. боре ҳам ман бо мушкилӣ рӯбарӯ нашудам. раҳмат барои мисоли таҷрибаи саломат бошед лола. лолаи азиз, ташаккур барои ташрифатон ба студияи Пресс-Тиҷи. ман фикр мекунам ки тамоми идеяҳо, тамоми корҳое ки шумо мехоҳед кардан ва дар пеш нақшаҳое ки доред бо муваффақият ҳамааш ба анҷом мерасад. ташаккур шаҳзода барои даъвататон. ман хеле хурсанд шудам бо барномаи шумо муваффақият. ман бисёр фикр мекунам ки ҳамин барномае ки шумо бо занҳо дастгирӣ мекунед барои ҷомеаи мо хеле муҳим ҳастанд. ташаккур.